Ака, чӣ хели? Ай киҷои, акаҷон? Ай Московский. Ай киҷо ши? Ай Ҳамадонӣ. Ай киҷош? Ай район худаш. Не, бародар, iPhone 15 Pro Max Тайланд гирифт на, пачка пачка. Шербачаи клуб, лайкора бизанед, бародар. Ай Ҳамадонӣ омад, телефони пачка шудум. iPhone 15 Pro Max биқабака. И iPhone 15 Pro Max, медонӣ, ҳамиш дура ки мақсад растамошка кардагай по плюс айдида агар бигирта, мерай даст на уиш мекунӣ. Оригинал безе ба айдида бигирта ку, мақсад ҳеч кардига уи кардаш наметавона, медонӣ. И Тайланд ҳамиш дура, братан, ко зама Тайланд хайрча. На, бизани лайкора, подписаться кунем, бародар. Ай Московский омад, я телефони кана дошти, болош сум дод даже. Ина, бародаро, биен, бигирем, бирина. Одамо да чӣ гуфтани? Биян, ая биян, ай магазин якай спон бигирам, бираван. На, бародаро, биен, мара iPhone 15 Pro Max Тайланд, пачка пачка, як нимазури аксия кардагим, бародаро. На, биен, лайка бизана, подписаться кунам. Шервачаи клуб ба пеш, лайка бизане. iPhone 15 Pro Max Тайланд ҳамиш хубае ки ай оригинал да ҳамиш хубае ки бо и айди да намеғелта. Айди да бғелта, мере даст навиш мекуни. Оригинал ага айди да бғелта, мақсад намешавӣ када. Ҳами Тайланд барам худомоз Тайланд хайр. Сайна, бародаро, бир, марҳамат. Яка рӯи сафед соқ саломат. Барай ба клуба.